Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракотуҳ, ҳамватанони азиз. Ин шеър барои Раҳмонови золим. Ҳама дунё насиби ту бигардад, бидон, носерамӯ мисли гадоӣ. Барои як сағир ноне надодӣ, ба қавми аждаҳоят ҷонфидоӣ. Расад рӯзе, кафанпечат намоянд, ба гӯр бесарвату молат дароӣ. Дареғо, умр рафт беҳуда барбод, на зулмат суд кард, на бойгароӣ. Бидон, баъди сарат мардум бирақсанд ба ҳар як хонадон тӯю худоӣ. Бидон, баъди сарат мардум бирақсанд ба ҳар як хонадон тӯю худоӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ.